нигоҳбонтон боша. Хоб бародари азиз рости гап, хоб як корои бениҳоят муҳим доштем, як корои бениҳоят важне буд, дар пишти коро будем. Вақтам нашуд ки интернет бидурем. Як бародаро бениҳоят бисёр як видеоро роӣ кардиянд. Як видеоро роӣ кардиянд ки охи хатияби ҳамун автори ҳамун канал, яъне ки мақсад ҳамун соҳиби ҳамун канал бугум ё ки бугум ман намедонам, ҳамун блогер, короче, да, ҳамун блогер кошки як одами нормалӣ боша. Хоб чӣ хела кош ма бо шумо бо дига хенавай нагӯем ки чӣ хела ягон одами нормалӣ чӣ хел дар назар дорен, яъне ки мақсад бояд ман доказат кунам ки чӣ хел одам бошам. Хеле бародари азиз, алҳамдулиллоҳ. Хоб майлаш бародари азиз, нигоҳ кунед, як одаме ки як шарманда одам, як шарманда, як беномус, як даюс мебирояд ки дар як ҷое ки уҷа шарт набуд ки номи мара бигира, уҷа шарт набуд ки мақсад видео куна, гап зана. Ай ҳама муҳим, ай ҳама гапи важни, ай ҳама гапи вае ки дар инҷа гап сари чиз меравад ки гапҳои хеле нодаркор гап зада. Баъд ҳай дига онаҳу Синат Шарипова ки гӯш кун мара, ма охи ту мегӯӣ ки ма вая мақсад эҳтиром мекардам, оз эҳтиром намекунам. Ма гӯш кун да, и ҳама одам ҳама вақт дар назари ҳама хуб намешавад. Тамошо кунӣ, гӯш кун, накунӣ пашол нахӯй. Фаҳмидасе Синат Ашуруфи Шарипов, Синат Шарипов. Фаҳмидаси мара? Ту питоқ қатӣ кӣ гап задеси, қатӣ кӣ рафтор кардеси, қатӣ кӣ шиштеси? Қатӣ ҳамин? Ту қатӣ ки ту нигоҳ кун, ту қатӣ ки хес кеси питоқ. Ту Синат Шарипов беномус, гӯш кун. Ма пага видео мекунам, чоткам мекунам. Ту мегӯӣ ма да маъқул нест, ту далбаёби ту чӣ ту? Ма ту да ягон духтарам ма ту да маъқул шам бояд. Ман мардакам, нарбачаям ман. Гӯш кунед бародарои азиз, ин видео места иншаллоҳ, ягон ҷо кур намешавад, удалитам намешавад. Соат 1:41, яъне 20, короче 19 такам 2 шавай. Имрӯз 15 декабр. Хоб ҳамин ӯ қадар мардбача, ӯ қадар нарбача мешид, пеш ай видео кардан лангаришона мисол занг мезад, гап мезад. Ман ба Аллоҳ қасам, ман пишти ягон зота нагирифтам ва намегирам ва ман пишти уҷа чиста души дар уҷа ҳамин ман чӣ фикр кардам? Ман фикр кардам ки на самом деле мақсад ранги пули ма чӣ чидагия, ҳамин пула гирифта дар ягон бизнесшон алҳамдулиллоҳ сарф кардагиянд. Гӯш кун мара ки Рустам, ту ҳаромзод фикр кардӣ ки ман хаб мекунам? Не, ту даже ку даже фикр накун. Аллоҳ сохт саломат пага бихезам иншааллоҳ. Ту ҳаромзоди занталоқ, ту па то занта доказат мекунам ки ба зино қапидагиша, ба доказат. Нигоҳ кун да, ина нигоҳ. Хоб биёй аввалаш монем бародари азиз. Айнами қанчиқи зан сар мекунам, Рустам Ашуров, Калекслес, гӯш кун. Айнами қанчиқи зан сар мекунам, то онаму беваи очата хеле мебурорум. Фаҳмидаси? Ман туда на миллоям, на эшонум, на ягон ҳоҷиям, на ягон аҳли илмум ки ман ҳақорат мекунам, намекунам. Инҷа ҳама явна ясна мардум да уҷа маълуме ки ман як одами честниям. Гап мезанам, гапам наместам. Ягон бор шидагӣ нестае ки ман ай гапи задагим бигардам. Фаҳмидасаи? Ту питӯх, вақте ки як одам ҳадафша, мақсадша нодониста, ту ҳеҷ вақт барои ӯ одам гап назан. Ту просто биромадӣ дар нашоти ваё гап задӣ, нашоти мақсад Бобоҷон Лангарӣ гап задӣ
ма барои ира ту петух ма иҷа далел доказато да дасти ма буд. Ма отаи ӯ фикр мекунам якум одам мара занг задагӣ буд. Ма хатиш гап зада будам чотка 100%. Отаи вай вақте ки набиромад, отаи коля пеши ман ки набиромад, иҷа ма гунаҳгорум. Ма мард бача шида, мардак шида хестам, рафтум кохӣ. Набиромад пешам, биё гуфт, рафтум, набиромад. Ма хостум ки ҳамин чиза доказат кунам. Ту мегӯӣ ҳамин пул гирифта боша, нагирифта боша. Ту гӯш кун мара, Рустами кал. Ма дар любой видеом гуфтагиам, ма пула задагиам. Ма бачае ҳастам ки ма кор мекунам. Ту паданалат як мақсад дорӣ, аудиторияи мёртвита. Нигоҳ кунед. Бародари азиз, ҳаматон гӯш кунед, баъд оянда фикр кунед. Просто аудиторияи и ҳаромзоди оқипадари беномус мёртвӣ буд, фаҳмидӣ? Просто хайбқатӣ хост ки ҳамира зинда куна, яъне ҳамин ютубша камтарак зинда куна, баъди ҳамин бародари азиз конкурсша сар бита. И гапи ма гап мезанам, да гапам иншааллоҳ ҷавоб метам. Ма оли нашида ягон гапем ки ай гапам задни худ бизанам. хоб, нигоҳ кунед бародари азиз. хоб, ту паат як бизӣ. хоб, гӯш кун Андрей, охе ту каси гӯш кун мара, ту Андрей. Ту паданалат як қура ту мекунамад ки хеле як гапоет мегӯм ки ота духоли ахурата шинавидагӣ нестай беномус. Ту гӯш кун мара, бизӣ мара ту ягон доказат дорӣ, далел дорӣ? Гурӯҳҳои террористиву ифротгароӣ мара биз меган, ба хотире ки хичон пастава кадям бобои ханда ба ҳамун хотири гапа гап мезананд. Фаҳмидестед мара? гӯш кунед мара. Хеле гапҳои зиёдӣ гап назанед. Ма задагим пулмула. Ма бо мегӯм ки ма алҳамдулиллаҳ ма кор мекунам. биё темара шумо дига накунед. гӯш кун. Рустам Ашуров, ту фикр кардӣ ки ҳозир ҳамин ма гап мезанам, короче тема тамом яктарафа. Ту ку кисизан то инами ма гапҳои гап зестам ҷавоб метам. Медонӣ гапҳо чӣ хел сахтае, медонӣ? Ма гап мезанам, да гапҳом ҷавоб метам. Агар ту номус дошта бошӣ, биё во бихӯрем, ма хеле лицо на лицо гап занам, ҷавоб метам. гӯш кун, ту мақсади ту инами аудиторията зинда мекунӣ, конкурс сар метӣ. Кира фиреб мекунӣ? Бародарои муҳоҷира. хоб, ту чӣ хел бародарои муҳоҷира фиреб мекунӣ? ҳамин хел аст? Ту чӣ хел бародарои муҳоҷира ту фиреб мекунӣ? нигоҳ кун, ту чӣ хел? Ту кира фиреб мекунӣ ҳозир? нигоҳ кун, иҷа гап сари чиз мерава. Бародарои тоҷики мара? Ту бародарои тоҷики мара. Ҳарчанд иҷа мақсад мо тоҷику узбеку мақсад дигар намегем, не ки оқипадара нигоҳ кунем ки чӣ мега. Назар Абадов гап ёбрад. Ина. Хеле ман лучше узбекои худам кади гап мезанам. Бин шумо тоҷику мара ай списка буроварда боше. Биё. Тинҷ ишлаен тинҷма. гӯш кун мара. Ту айнами таваллудшидагит ҳаромзоди оқипадари даюс информатсия ҷамъ кардам ки то инами то дина рӯза тринкада мардума фиреб мекардагита. Як чизое дорум ки дар видеом ту паданалати оқипадар номус дошта бошӣ, дубора ютуба тарк мекунӣ. Фаҳмидӣ? Дубора. Бо иҷа ҳар як чизое ҳастае ки чизои необычни. ишамонема. Корда барои Рустами Кал як тахи мо тайёр кардем, ҳамия бурда расонда дар кора. Ина марҳамат. Ина Рустами Кал. Дидести маълума? инаи барои тай, барои фучидан тай, барои лесидан тай. Бародарое ки пеш набуданд, и барои чира кардагиянд ки нигоҳ кун. хай фикр кардам ки фаҳмидем барои чия, яъне ӯ видеоро барои чӣ кардагиай. Назарпур бародарҷон, салому алайкум. Айн бародарое ки ҳаминҷа мақсад ютуб дора касе ҳаст, ҳамира як дастгирӣ кунем, касе ҳастай. Бародарои азиз, ба эмоном қасам, ба Аллоҳ қасам, ба биллоҳ қасам, ба таллоҳ қасам,
یک سم ای همی پلی اینترنت ای همی پلی یوتیوب ای همی پلی که مقصد همی مردم به نهایت ما کوشا بود میکنم ما مثال پل بداوا پل پریلگاد میکنن یا وای میکنن یک سم خونم درو آورده باشم در زندگی مگر صرف کرده باشم گرفته باشم الله خورم کنه با الله قسم با بالله قسم با تعالی قسم هر یک پلو پریلگاد میکنن هر یک کارای میلی چیده برای من میلی چیه برای هر یک آدمو کارای سیریوز نه برای من کاری میلی چیه برای چی برای کی من یک بچه خدمتیم فهمیدی لوبوی نمی لوبوی زاتش قطعیم که یک بار بشینم اونجا میدونه که من احتیاج به پول به مال دنیایی ندارم لوبوی کس میدونه این چیزا تو رستم کال تو مردم فریب میکنی غریبا را فریب میکنی مهاجرا را فریب میکنی ترینکا گفته قمار گفته پل میکنی میگیری من تا امروزه یگان بار برای یگان قمارباز گپ زدگی نبودم نه که کسیوچه رستم کال من برای تو گپ میزنم من برای تو گپ میزنم من میلیون ها بار میگم با دروجا میگه که ریشورا میمونن خیلی آخه گوش که من در لوبای ویدیو میگم که من ملا نیستم من یگان اهل علم نیستم فهمیدستی من یک عادی بچه‌ام عادی نه که پرستوی بچه‌ام خورا نکن اینو آخه کی زفر بردار جان ای پاتا ای بخدا قسم گنده بیناموسای امی آدمی که ناموس داشته باشه آدمی که ناموس داشته باشه در یک وطن تینج آرام در یک وطنی که بهترین در یک وطنی که شیرمردو ایره همچو یک جوانمرد گفته احترام میکنن میبرویه یعنی میگه توجیکو شما برین مقصد من ازبکای خودم قطعی گپ میزنم خیلی گپ میزنه که در جایی که من صدها برادر ازبک دارم که خاکی پاشونشم بهتریناشون این حرامزادی زن طلاق ایگجا پیدا شده این گپا میزنه یه بار دیگه گوش کنین که حرامزاد چی گپ میزنه حال نظر بعد گپ یا برات اینا خیلی من مالو چی ازبکای خودم که دیگه میزنم ببین شما توجیکو مرا айсписка برو ورده باشه میام تینج مثلا اشلاین تینج ما وقت کلی ناسب بوسه وقت که برام خدا خلاصه узбеки красавчики خای زن تا همه مردمی هم ازبکستان برسه آخی بعد یکی نشید چرا اگر نمیبروی برادرای توجیک من توصیه میتی اگر این قدر مقصد طرفداری ازبک مثل ازبکستانی باشی دیگر باشی چرا تفسیر مثال میخوایی که خطا اپرادات کرده خطا شیرین کرده برادرای توجیک ماده یعنی میخوایی که مقصد منینیو تا گپ زنی در کار نیست ازبکی گپ زن اودیتور تا ازبکی که برات ما برادرای از اینجا ملت اینجا برای ملت پرستی اینجا یگان وای نیست ناتیستی نیست اینجا می چیسته دکازات قطعیده خب مدینه دولت و گفتن ایسایی که پول دادن ما گپ زدم ما احتیاج به پول مال دنیایی ندارم بعد کسی هستی که امی زمین پول امی خونگی من نشون میتونم پدنالا دیگه بفکرم حیات دور دیگه پول گپ نمیزنیم دا تا پا دیوونه ایت چیت انشالله پگا خورشید سمازود گوش کن آدمایی که حقارت میکنن ناموس ندارن و فهمیدی بی غیرتن مالی حرام خورده به وایه رسیدگان اونو حقارت میکنن آدمای با عقل لوبای ویدیوی مرا подробно اول تا آخر نگذرونه تماشا کنن دکازات قطعی که لوبای کسا ویدیو میکنم چوتکا 100% از اینو سلام علیکم برادر زندانیم الله مهربان آزادی را نصیب تون بگردونه ویدیوی من میکنم لوبای تاش برای لوبای انسان برای لوب فرق نداره کیه چیه برای انسانه پلیزنیه در کارای بچه خاطر به خاطری که لوبای ویدیوی میکنم یعنی که مقصد همون بلاگر کردم یا مقصد کدام خویی نکردم کدام وطن فروش کردم بلاگرو مقصد تامی وقت مردم چه فریب میکردن کارتای خودشون میموندن ای احتیاجمندا پول میگرفتن فایز 50 فایز 60 فایز 70 فایز میگرفتن تا کلی توجیکا برو من هم زبور میکرد هم پول میگرفت هم گردنک میزد که من خدمت میکنم لوبای کس لوبای چکی تا امروز داف کردم یوتیوب ایرا غیرت میگن فهمیدین ایرا غیرت ایرا غیرت نمیگن که مقصد برام برای خیب بزنم 4 تا چپا و راست بزنم کنکورس سر بتم
ягон бор дидаен конкурс сар битам, ягон бор дидаен ягон карта монам, ягон бор дидаен ки ягон збор кунам, ягон бор дидаен ки ман ягон мақсад гифшай чи ҳамун хириша кунам, ягон бор дидаен. Ман ба Аллоҳ қасам, ман бо мегум ман эҳтиёҷ ба моли дунёӣ надорам. Мара Аллоҳ ҳами хел додай ку ина миқадар. Ман Рустами Кал як чизит мегум, иншааллоҳ ҳами хел ҳаст, ман мешавам. شما در نمی خلق تاجیکستان иш чӣ боша нешод бест. شما در نمی خلق تاجیکستان همی تماشا کنم басайтон. Якумш ай просмотр пил кор мекунен, дуюмш ай реклама кор мекунен ва уҷа дахира бо темаи дига ҳастанд. Ай ҳамин хотир бародаро бигирен блогеритона кадан гирен. Ай ҳама гузашта рафтан конкуренсия кунен, иси кунен, уси кунен, ягон чи иси уси кунен, илтимос мара нарасед мега. Нигоҳ кун. яъне ки мега чӣ коре мекунед накунед иштоби мақсад худтонро рост кунед мега. Нигоҳ кун. И фикрои далбаёбӣ ай. Бародари азиз, инсоне ки фарқ надора вай занай, вай мардай, вай ҳамин инсон, вай мусалмоне ки боша, ҳадафш агар, мақсадш агар дигар чӣ боша ва дигар чӣ пешниҳод куна, вай одам дуру дароз намерава. Ман гапи гап задесам, дар гапҳом бо мегум ҷавоб метам. Ман Рустама ҳақорат мекунам. Любой касе ки ҳақорат мекунам, на чӣ ҳақорат кардам, любой зоте ки ҳаст ҳақорат мекунам. Эмону май кофир мегум, дар кажди нуқтаву вергл ман ҷавоб метам. Нуқтаву вергли гап мезадаги ман ҷавоб метам. Ман алҳамдулиллоҳ ман бародарои дастойни дар барм дорум. Ман шумо мегӯед охир ки чӣ гапҳо гап мезанен, шумо куҷо гап мезанен. Ман рафтам мисол қатъи бобоҷон шудам, қатъи лангарӣ шудам, видео кардам, пешниҳод кардам. Ҳадафи ман ки баъзан инсонҳо мақсад ҳамин ҳақиқати ҳола бибинанд, ҳақиқати кора бибинанд ки чӣ гапай. Ман рафтам то ман рафтана действительно он одамои пулгир, пулте ҳама дар оҷа шиштагӣ буд. Алҳамдулиллоҳ. ҳама дар оҷа шиштагӣ буд. Дига чихел ман отказ мекунам, чихел ман мегардам мегум ки нигоҳ бародари азиза, чихел ман мегардам мегум не набуд. Дар куҷое ки мисол мо камера касем, дар пишти камераи мо шиштагиам вайо. Ба худо қасам да. Просто ку гарени ту хато кардӣ Рустам. Рустам ту ҳаромзод гарени хато кардӣ. Ту Сина Шарипов, ту паҳат ганда беномус будаӣ. Ту чағар просто ждат ки. Ту ман медонам ту дори ягон одаме ки мақсад ягон ё рафиқи дорӣ, во наёян. Тыра бигиран биёран. Агар омадани бошанд, тыра бигиран биёран. Ман ба Аллоҳ қасам любое время ман любое эфир мекунам, видео мекунам. Шермард ворем хеле гап мезанам, дар гапам ҷавоб метам. Биё на лицо во мехӯрем. И дар гапҳо ҷавоб бите, дар гапҳом ҷавоб. Пад охи як гапҳои гап мезанӣ, ту чихел ҷавонмарде ки пишти як одамоеро гирифтеси, дар ягон ҷо туғри намегира. Хоб, иҷода будӣ шозӣ. ай гудаку то калонита ай беғази карол боше. ҳамира ман як бор дига монум бародари азиз, як бор дига монум. Ай аввал хушрӯ гӯш кунен. Иҷа 1 минут 4 секунда хушрӯ гӯш кунен. Хоб. Ҳамин любой тад гап дорен. Мақсади ҷоз я тад бизнависонда, я тад биёи охир ҳамин гапҳоро шумо ягӣ ҷо мегирен. Бародари азиз, чихел мисол ман ҳозир мешинонам, хеле мегардам мегум ки и хелия ӯ хелия бовар накунед. Шумо реални кора бинед. Ман ягон каса тирма кардам, ягон каса туҳмат кардам, ягон каса пишти панҷара шинондам, ягон каса милисада додам, ягон каса киштам, охи ягон каса ягон кор кардам, охи ки шумо маро мегиред мегардед мегӯед ки биз даказат, охи даказат кунед. Охи бедаказат намешавад. Як кас мара бигарда бигӯ фалони фалон кора, ман бурам сразу бигӯм том хелӣ намешавад. Охи гӯш кунед, ака гапи зан талоқа гӯш кунед. шумо дар нами халқи тоҷикистон ҳами тамошо кунам басайтон. Якумш ай просмотр пил кор мекунен, дуюмш ай реклама кор мекунен ва уҷа дахира бо темаи дига ҳастанд. Ай ҳамин хотир бародаро бигирен блогеритона кадан гирен. Ай ҳама гузашта рафтан конкуренсия кунен, иси кунен, уси кунен, ягон чи иси уси кунен. Илтимос мара нарасен, майли мара нарасен, не ки ман ирӯз паган меом.
ایروز پگاه میام همتا مالی اینمی همتا ایگودا که اینا خب تو را زرود نمیرسه همتا میگوی تو را پاد یعنی یک خدمه ما داری ما خدم تو خدا تو را زرود نمیرسه برای یک کنتی تو رستم تو مردک نیستی یک کنتی دکازت کنم که مثال نگاه کنیم برادر عزیز یک گپ تو میگم همین شیر با شیر برادری میکنه شغل با شغل گوسپند با گوسپند خر با خر همین خلاصه برادر عزیز پلنگ با پلنگ مرد بچه با مرد بچه همین خلاصه خب Это реально шорты, там трусы были под ними, извиняюсь. На самом деле, если ты говоришь шорты, я тебе поверю, просто, возможно, я нормально, хорошо не увидел. Но все же говорю, все, или формат данного видео был такой, чтобы вот шортами надо было снимать. Ну там вообще в трусах надо было снять по формату. Вообще без трусов нельзя было снять? Слушай, без трусов вы заблокировали меня точно. Прикрыл бы квадратиками. Хорошая идея. Попробуй. У меня очень классная подруга, она на радио Латани в Таджикистане 4 года работала. Вот, ведущая была. Вот, она вела такие там Music One, Smart, здесь вот это Таджикистан. خب اگه نگاه کنید شیر با شیر برادری میکنه نر بچه با مرد بچه شغل با شغل کنتی با کنتی اینا رستم اخی تو کجا گپ میزنی هی تو کی تو دهیو تو پاده تو کی تو پروس اختریم خیلی تو میدونی خیلی پگا کو کسیوچه تو پگا کینود میبروید تر رستمی کالیکس لیس گوش که پگا تر کینود میبروید خب یک آدم گفته که ریشه بگه که ما ریشما بگیرم اگر کو ما زنی یا بربر شه اوچه یا بربر شه خیلی که رنگ استامی برانگا میزنن کو خیلی ریال نی خیلی میکشم سر میتونم ما یگان بار اولی شیدگی نیست که یگان وقت شیدگی نیست که ما گپ زده باشم در گپم جواب گفتگی نباشم لوبای ویدیوم دا با میگم اوورینم جواب میتونم تا زیرا یگان بار یگان ویدیوی ما کور شیدگی نیستای ایرا برادر عزیز فراموش نکنین شما بگو اکا همو پلی کولیا را بتن آخه برادرای عزیز جانی برادر همین یه بار بیس فکر که پولا کی جمع کرد پولا آدمایی که جمع کردن برادر عزیز اونو هم نگاه کنین در اینجا اصلی واقعیت چه خشدگه برادر عزیز اونجا مقصد یک قیامت بلوگر جمع کرد نو کارتای مقصد امو شاگردش بوده دودارش میگفتن مقصد دودارش گفته بود اون باباجانم که دودارش گفت لنگری هم دودارش گفت اساسی پل دستی مقصد باباجان لنگری عبدالجبار دا بود правильно وقتی پل جمع میشوه کنکریت 100% پل جمع میشوه لنگری پل هم خیلی میسپره میبروه میروه ای پشتی کورو بروش یعنی لنگری در مسکو کار نمیکنه مسکو بیرون میبروه میروه اینجا باباجان عبدالجبار میمونه عبدالجبار یعنی که همون دادری کلیه بگیم شاگردش بگیم من نمیدونم چیش بگیم کارو همون یعنی کلیه قطعی انا کی چنم داره عبدالجبار باباجان قطعی عبدالجبار هر داشت انا اینو میگیرن برادر عزیز مقصد یک آدمی که وعده میکنه که میگم مقصد ادوکات میگیرین نمیگیرین ما در فرق نداره میگه یعنی مقصد شما ادوکات انیمات میکنین نمیکنین در فرق نداره میگه شما مقصد کارتون دیدن بگیرین مقصد همین پل میتین من میادم میبرورم میگه اگه نگاه کنین برادر عزیز ای گپا همه آدمی که مرا نه باباجان گفته سای نه لنگری گفته سای نه او آدمی که پلگیری گپا مرا گفته سای گفت که من همین پول گرفتم یعنی که من مقصد پول بردم دادم همین وقت در مقصد من همین مثال حرکت میکردم همین آدم ببرورم حاضر خیلی پوبلیچنی بچید اوجه همه اینا گوش میکنن تماشا میکنن میبینن مرا فهمید برادر عزیز او هم خیلی گفتن الکی کارش وزبین تر شده با یک گفته که من با گفتم کارش وزبین تر شده انا وقتی که این گپا برآمد گفتن که پول بیار در وای بتین مقصد در پدر کولیا بتین خیلی جا مقصد اوجا آدمایی بودن گفتن که مقصد پول میبریم پول برین در صغیر خونه بتین در 3 ولایت بتین من نه زید بدم و نه مقصد نه پروتیف بودم نه میخواستم موبایل ما برای با پول کار من پروسا خواستم آخه بغداد برسونم اینه میخواد چیز
اونجا لنگری هم گفت در ویدیو خودش گفت که مثلا لنگری بعد دیوای گفته که همین پل ما دمی جا برام بودم مثال ما گفتم خیلی او پل گجا میره و چیکار میکنه گلانی برن کجای دمیتن پلی رول نره به حرام خوری برام برسونن هدفی من همین قدر بود اگه شما برادر عزیز بیسین فکر کنین که من همونجا مثال مسئله پول گرفتم پول کردم چیکار کردم پول حاضر نمی دنیم همین 1 میلیون شا уже گردونده دودگیان در دستی بوبوی لنگری های اینمی حاضر نمی شو روز اینمی حاضر نمی روز 15 دکبر اینمی دینا 15 دکبر ویدیویی که پدری کولیا کردگی های مقصد در کلی کسلیس کردگی های خب اینجا مقصد من نمیدونم می باور که پیش باشه قفا باشه چخلی باشه من هیچ نفهمیدم میرا امی دومی که من آدرس داد پدری کولیا توجیک من رفت زدم رفتم на самом деле ҳамун ҷода бародари азиз вай буда ҳамун адреса маро рӯй кардагӣ буд ҳамин падари коли тоҷик ман задам рафтам ҳамунҷо хоб рафтам телефонома навардошт ҳамин хе гум шид ҳамин хе ӯ мара набошам интервюгирӣ файрод кард яъне ки ман бояд мерафтам доказатҳои вая мегирифтам видео суратҳои мақсад доказатора мегирифтам хушуд чотка мебурмадам видео мекардам мардум медид ки то што мақсад ҳамин кора реални чӣ гапае мутаассифона падари коли тоҷик телефонора ҷавоб надод бародари азиз айбайн 4 рӯз 5 рӯз гузашт рустами каликслес видеош буромад ки то што мақсад хиёнаткоро гуфта мақсад ҳаромхоро гуфта чизе ҳам ки буромад карочи тамошо кардам қай реали мақсад уже темами темай готай колия гап зеста исумафтум чӣ ман рафтум накард сразу бародари тоҷик дадурмадам бародари тоҷик мара қати падари колия гуфтанам қати падари колия мара ҳамун вайкат подключат кард буромадам гап задам қати вайш ана қати ба бародари тоҷик занг задам гуфтам ки ҳамин хеле гап кор карочи гаш гуфта ки ман рафтум марам мақсад қабул накард ака шумо бесин фикр кунед бародари азиз мара фреб кард бародари тоҷика фреб кард яъне мехост ки ҷанг баандозад яъне мисол ман бисёр видео да мисол ман любой видео мекунам одама дигимбора видео мекунам обязательно занг мезанам гап мезанам қатиш хоб ман одамои дастоида занг мезанам одамое ки медонам ки чӣ хеле чӣ гапай мақсад то што мақсад чизе ки ман дидистам ман именно ҳамин рустама занг задагӣ нестам ва эҳтиёҷ ба зангшам надорам ҳатто дар инстаграмам худаш рӯзи видео кардагия пеш ай видеои мо буромадан уже ма да як хеле смайлик рӯй кардагия короче як хеле аловак рӯй кардагия да як сурат ма ё намедонам хеле ам хеле рӯй кардагия чӣ кард чи рӯй кардагия смайлик рӯй кардагия ки то што мақсад ҳамин ҷадаи мақсад ҳамин ответ буда ягон чи ответ ягон чи бинависам ба осу бинависона ман хеле шахсиятҳо қати бародари азиз на дӯстӣ мекунам на бародарӣ мекунам на рафтомад мекунам ман як чиз дигаро ногуфта намонам ки ба аллоҳ қасам ман ягон одамои хеле ягон блогер ҷураву рафиқу бародару хеле надорам ягонта ва ман барои чӣ мегӯям ки ман чандин боро илтимос мекунам ки мара блогер нагӯед барое ки ман блогер нестам ман просто як бародари бағайратам ки мехоҳам ҳаққа ба ҳақдор бирасонам ки як хел кунтиё дух намекунанд бороян гап зананд фаҳмидастин хоб едибек салом саломи моро алек бигир баъд як савол пул чанд сум ҷамъ шидагиай ҳар кас ҳар хел мегӯяд шумо медонед на самом деле чанд сум ҷамъ шидагиай агар бидонед ҳамиҷа бигӯед хоб ки каналҳои фурӯшӣ ки бародарам нигоҳ кунед масъалае ки пул чанд ка ҷамъ шидагиай ман ин чиза шумода гуфта наметонам барои чӣ гуфтатон наметонам барое ки ҳозир ман як рақаме бигӯям шояд дар оҷа бисёртар ҷамъ шуда бошад ки ҳозир инами кори хубие ки хостам ба мардум бикунам ки ҳаққа ба ҳақдор бирасонам уже мара дар бари мақсад бобоҷону лангариву абдуҷаббор гузоштанд ки как будто ман пишти вайёра гирифтаистам ман барои чӣ пишти мегирам мара уқа худо задае ки ман пишти бигирам ман ҳар як видеои мара миллион прилагат кардан 700 000 600 000 прилагат кардан барои як видеора кур кардан мара имон ма худованд ҳамин қадр заиф кардае ки ман видео удалит кунам пул бигирам ай пули мақсад яъне пули ҳаром ман зиндагима пеш бибарам биё як кор мекунем як одамое ки мисол инҷа ҳақорат кардистен мардак бошен просто ҳам хеле номер таб навис мардак бошен мо ҳозир зангат мезанам ҳозир нами эфир да
биё ку ба ҳамин гапҳот ҷавоб бите. Ина та агар хеле мардак бошӣ, хеле номус, ғайрат, виҷдон дори ҳам хеле чиз агар дошта бошӣ, ина номурта просто хеле номурта бинавис. Ба худо қасам инами ҳозир хеле ҷо шуда қатъит гап мезанам. биё инами любой тат фарқ надори ки ҳамин одаме ки ҳақорат мекунӣ, биё бинавис, инами имон дорӣ та инами любой тат бинавис, номерта бинавис, ина ман қатъит гап мезанам, Москвада бошӣ тайёрам ки ҳозир вобихӯрам. Модератора чӣ хеле мемони бача? Ман нав худам эфирдроира ёд гирифтам. Времени исключить из обсуждения. И чӣ боша ку? И чӣ боша и? Ман наметавонам вай карда. Ман намефаҳмам бародари азиз. Ин чизе касе ки мақсад канали ман аввал ҳаста, ин чиза медона ки ман намефаҳмам вайро. Бародари азиз, ман хеле ютуба вообще сарфаро намеравам. хоб, нигоҳ кунед бародари азиз. И ҳамин ай чӣ хел бигум да? Ай беномусиро ҳамин одамое ҳақорат мекунанд, ай беномусиро ҳақорат мекунанд да. Одами нормал ҳеҷ вақт ҳақорат намекунад, одами нормал не. Хеле агар ҳақорат кунӣ, ҳақоратта ҷавоб дода битонӣ, биё гап нест, ай майлиш, ман тайёрам. Ман тайёрам биёна любой хелқати, любой ту мисол эфирда, чтобы ту бифаҳмӣ, оя хеле биз гуфтесем, биё бизӣ мара доказат ки любой тат фарқ надори ки ту. хоб, ман пага ҳамин Рустами кали кислесда як вай мекунам. Медал бародари азиз. 3 медалаш метам. Рустам, ман тра бо як гап мегӯям ки ту ҳаромӣ, ту дуру дароз намерай. Чӣ хеле ки он пеш хайп кадӣ ку, хайп кадӣ. Ба онаи авҳол расидӣ, медонӣ? раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе хабар дод ки бар зидди 4 блогер раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе хабар дод ки бар зидди 4 блогери тоҷик Беҳрӯзи Шарифӣ, мутахаллис ба борон, Ашуров Рустам, Ҷалилов Шаҳрёр ва Юсуфҷони Давлатмурод бар асоси моддаи 114 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ман тра ягон таҳдид намекунам, просто охири инами корот бо инами шармандагии хитай. Ягон каси дига не. Просто яним хеле пагаҳ хеле бибин, хеле видеота ки ту ки ту вообще ки. Ту она шо барои ман медонист, ман шинавидагӣ будам ки хай фалон одам мақсад хеле ман телефон хати намедонистам, она шо ва биё тарафдорои Рустам як бори дига, тарафдорои Рустам мебахшед, тарафдорои Рустами Кислес гӯш кунед. Як бор дига мухиф талаби шумо. фаҳмидед тарафдорои Рустам бояд тайгаша. Корда барои Рустами Кал як тахи мо тайёр кардем, ҳамия бурда расонда дар кора. Ина марҳамат. Ина Рустами Кал. Дидести маълума? Корда барои ту шарманда, ту вообще бояд гап назанӣ дига. Ту лишня, яъне ту бояд гап, ту фақат номус надорӣ охи. Агар номус дошта бошӣ, номус, ту фақат дига болои экран намебурӯӣ. Ман наворое мекунам любой таш барои ҳамаи одамои баақла дар корияй. Ба худо қасам. хоб, Фазлиддин Каримов нависонда. Салому алейкум бародар. Чӣ сума нагирифтӣ бити падари Колияда? Фазлиддин Каримов бародарҷон, аммо одаме ки пла, мо ҳозир гуфтам бо мегӯм,
пула додагианша 1 миллионша гардондиян дасти бубои лангари дай. Ман ин бега хачи гап задам, ҳамавайёра гап задан. Хоб то иҷара омадам ки як бовар ки ҳамин хеле бисёр як видеоро рӯӣ кардиянд, ба ҳамон хотирам дуромадам вай кардам. Пага бо ман точно аниқ мекунам ки мондаги пула кай мақсад меёранд метаншона. Охи падари колия набуромадай охи мақсад пула бигира. Баки ба гуфти мисол то што мақсад рафтагиан лангаришон действительно ҳамун пеш ҳамун дом марам файрод кадаги буд падариам охи. Мисол ман гиҷо пушти кира мегирам, ман ба худо қасам ҳами нигоҳ кунед бародари азиз. Бисёр петухо мега ки ман пушти лангария гирифтам, пушти бобоҷона гирифтам ё пушти мисол дигар гирифтам. Та биё минуси лангарира биёр мада бутем. Мисол ман чизе ки дар пеш буд қапида будам, то ҳозира ҳаст. Ман агар удалит карда бошам, рум сиёҳ бигӯем ки ҳо удалит кардӣ. Мисол то ҳозира ҳаст видеои ман. Бе ягон гапи чапи зиёдӣ. Лӯбои видеои кадаги ман ҳастам хеле аст бародари азиз. Ҳамин тут биёр минуси лангарира меёри, яъни мақсад ягон ҳаромхӯри лангарира меёри, ҳаромхӯри бобоҷона меёри, ҳаромхӯри Абдуҷаббора меёри. Биёр даказат буде валлои қасам набуровардам. Ана вақт шумо метонед ки гардани баланд қати бигардем бигӯен ки ту пушти гирифтестӣ. Метонед ин гапа бигӯен. Монтаж аст. Не, ин монтаж нест ба худо. Чӣ монтаж аст? Шумо хеле чиза шумо намедонед. Ман камтар як нишон додестам ки як хеле бо видео интересни шава. Ман чира нишон надодестам ки иҷа мақсад эфирра уже тамошо кунанд, ӯ видеоро тамошо накунанд. Не, шумо просто сабр кунед видео чӣ хеле мебурояд. Фаҳмидестин? Хеле ваҳ мешава. Фаҳмидӣ? Воли активи канал соз кардестай. ӯ активи каналша ай сараш мемонам беномуса. Ба Аллоҳ қасам, ба биллоҳ қасам, ба таълоҳ қасам, ай ҳами беномусиша, беғайратиша, занша қати ким кадом бегона қапидаги ай. Шумо медонед ҳамин чиза. Ячира фаромӯш накунед бародари азиз. Ячира бародари азиз фаромӯш накунед ки инсоне ки занша хуб мехрона мепӯшона, занша хуб нигоҳ мекуна, мақсад ҳаромгарӣ намекуна, бевабозӣ намекуна, саргардонию сарсонӣ намекуна, ҳеҷ вақт ӯ занак хиёнат ба шавҳар намекуна. Бародари азиз, ин чиза мардонавор хуб ба ӯҳда бигиред, хуб об бигӯед. Ба чӣ хотир вақте ки зан бигӯяд ки 2 кило гӯшт биёр, зан бигӯяд 2 кило мева биёр, зан бигӯяд фалон кирта ман хулайма, фалон чӣ ман хулайма, нагириша аки ваям нафс дора, ваям дугона дора, ё рафиқ дора, як хеш табор дора, мебина ку. ҳамин инсон занша бояд беҳтару хубтар ай худаш нигоҳ куна, варое ки вай номуси вай мардай. ҳамин беҳуда, ҳамин беномуси ҳамин Рустами Кал зани айҳудаи зани худаш набуромадагиай, занаш буромада қанчқӣ кадагиай, қанчқӣ қапидагиай занша. Ба худо қасам. Ягон ҷои яга паст баланд боло поё неста ин чиз. Хоб, ака илтимос, як маслиҳат дорум. Қати ту чӣ хел связа буром қати дака. Инстаграм да бинависоз. Ман инстаграмам бародари азиз любой тат гап дорӣ, ҳамин гапи зиёдӣ дорӣ, биё дар вай. Дар ҳамин комментария даст мемонам вай ман. Силкаи ҳамура мемонам. ҳамуҷа бидурен, любой тат бидурен бинавис. Ана мақсад дар инстаграм бинависонед. Касе чӣ гапе дора бидурен бинависед. иншааллоҳ аки бародари азиз смс инстаграмам бениҳоят бисёр ман ҳаракат мекунам ҷавоб битам тона. Мардак бошӣ навис ана мардак. Мардак бошӣ навис ана мардак. Абдулло чӣ бародарҷон чира нависонам? Аминате. Ака насрини ма намефурам охи. Инстаграм намефурам. Не, охи бародарам, охи ман инстаграм ман наметонам ки ман ватсап тум бародарам. Моз иҷа нигоҳ кун бародари азиз ки иҷа мисол 1300-1400 кас бародарам. Вақте ки ман номер метавам, уже видеора 15-20 ҳазор одам тамошо мекунад. Ҳама номери маро уже вай мекунад бародарам. Хоб, не ки рост ганда шарманда кард ки семеда лези доранд. Ман бародари азиз, ман як гап пайда. вай семяда лезид кард, мада лезид кард. Вай бояд номи мара даҳани ҳаромаш да намегирифт. Ман ин гапа гуфтум ва бо мегум ки ин Рустами Кали ҳароми беномус аудиторияи мёртвиша
хост ки ба ҳамин хайп бигира аудиторияша туғрӣ кунаву конкурса сар бита. Просто шумо ждат кунен. Просто хеле ждат кунен ки ин конкурса чӣ хел сар мета, сари шуморо чӣ хел тол мета, чӣ кор мекуна. ин ҳаромзод бояд ба ҳамун забони ӯзбекиш гап зана, мардими Ӯзбекистона пешниҳод куна. Бояд мода ӯзбекҳои Тоҷикистони мо даже пешниҳод накуна ин чиза. Идибек чӣ ба миллати тоҷика муҳоҷироя паст мезана? Намондиш. Ҳаст бародарам. Хоб нависондае ки муҳоҷирора мақсад Рустами Кала гуфтесае ки чӣ ба миллат мақсад мардими тоҷика паст мезана, муҳоҷирора паст мезана. Чӣ бера намондӣ? Ҷони бародар, сабр. Одаме ки саросима мешавад дар зиндагӣ бой мета бародарам. Одаме ки саросима мешавад дар зиндагӣ бой мета. Ҳеҷ вақт саросима шидан дар кор нест. Ин корҳое ҳастае бародарам ки сабр. Фаҳмидӣ? Сабр мекунӣ, хеле мебурорӣ ки хеле ку хча бибина ку, хча бибина бигӯяд действительно ин қадар беномус буда. Хелеш хча беномус бигӯяда. Баха Алиев, ман на хоҳарта расидам, на очата расидам, на занта расидам, на ягон духтарчата расидам. Ҳамихе. Биё ман комментариёра як ура кунам. Хоб. Азамат Мирзовалӣ, ман ба фикрам ки на апата бизӣ кардам, на хоҳарчата, на очаи қанчиқта. Ҳамихе приятнее шумо да? Ҳа? Давай приятный боша. Биё Азамат Мирзовалӣ Мирзоев тудайна. Биё бояд ҳай дига. Ке бу? Зан занохи ман чанд бор номер партофтам. Як бор дига бародарам партов ки дарвози ман. Ҳозир заминҷа партов ҳамихел. Дарвози ман ина нигоҳ кунам, фақат SMS хата нигоҳ мекунам. Биё. Дарвози ман номерта ман ягон каса нахондесам, фақат SMS хата нигоҳ мекунам. Дарвози ман бинавис вайта. Номерта бинавис, сразу нигоҳ кардисам. нанависондӣ. Сабур. Миллатчигӣ ӯзбек тоҷик накун. Сабур, гӯш кун ба ҷони бародар. Ман ба Аллоҳ қасам, ман бо мегӯям ки ман ҳазорҳо бародарои ӯзбекзабон дорам. Ай Тоҷикистон мақсадам, машон қатъим ранги аккао додаран, алҳамдулиллоҳ, неми даже рафтомад хона, рафтомад как надаем мо. Аккао додарем. Даже хонагиёшон қатъимон рафтомад доранд мақсад. Даже хонагиёшон рафтомад доранд. Ман ин гапа бародарам хеле ба фикрам ки надидӣ ин чизе ки барои чӣ ин гапа ман гуфтам да? Значит ира надидае ки ин гапа ту мана гуфтести? Ман ира бародарҷон ба ин хотир гуфтам. Инаи падарсаги беномуси оқипадари занталоқи очаланата гапша. Гӯши худат хай хулосат аброр ман чӣ ҷои гапай дига? Холназар Абадов гап биё брат. Ина. Хеле ман лучше ӯзбекҳои худам карди гап мезанам. Бибин. Шумо тоҷико марам аз списка буроварда боше. Биё. Тинҷ бисла ишлаен тинҷма, вақтлар келем. Насиб bo'lsa вақтlarga boraman Xudo xolasa. Узбеки, красавчики. Хоб, ман барои ин гапа гап задам. Хоб, SM Шарифовро қабул кун эфирда. Кудак ҷо қабул мекунӣ ира бародар? Ман ба Худо қасам намефаҳмам ин чиза. Оку SM Шарифов дар ҷо SM Шарифов қабул ки эфиржа мегӯям. Ман дар ҷо ира чӣ хел қабул кунам? Иҷа ягон хатяб ягон знак бубуроя? Шафиҷон Исмоилов, зани тарам мам тагда.
Чхе приятный шидакта, а? Ҷон жда медеи. Эсем Шарипов. Куҷо силкаи приглашени партом? Бародарам, Эсем Шарипов. Ман намедонам охида, ман намефаҳмам ин чиза. Ман ҳозир наметавонам даже ихта ягон биё вай кунам. Телеграмда мешавад бинависам, мебарояд ахида дар группат. Ҳозир я минут бесак ман ягон номерта дар телеграмат вай ку. خب اسم شریف ҳозир ман телеграмта медорам бародарам. Ку телеграм ҳаст эҷда. Ина ҳаст, я лаҳза. اسم английски хатия. эй аллоҳ дар ном барои худо ҷо. اسم اسم Шарипов вой намеяй. خب گرفتم. комменти ки اسم Шарипов бародарам. ҳозир ман ягон чӣ вай мекунам. шумо чӣ подавать заявку. Иҷа комментария нависонда наметонистам. Заявка гуфтесай. Я лаҳза бисем бародари азиз ку اسم Шарипов телеграмда ман заявка рӯй кардам шумо. Тамом буромад. Хоб номерта бародарам бинавис сразу кур мекунӣ, барои ки медонӣ ку номери ман чӣ хел мешавад. ин ҳозир бародарам нигоҳ кун, ҳозир ман як вай рӯй мекунам, як смайлик рӯй мекунам. Смайлики байрақ рӯй кардам та اسم Шарипов. Смайлик байрақ рӯй кардам. Номерта рӯйин ку бародарам амиз вайда. бег ахорат накун. Зуҳайл Қурбонов. Ки бародар Зуҳайл. Як нигоҳ кун да бародарҷон. Ман на ҳаққи як муҳоҷира мехӯрам, на як мусофира мехӯрам, на ҳаққи як эҳтиёҷманда, на як ҳаққи мақсад, як ман любой тиша худо ба номи Парвардигор даем телефони эфир даем ҳами даем смсом да ҳамияй мара. Ман агар ку нами як рӯза хайр ма ҳисоб кунам 15-20 ҳазор эмону майкофири нами худо курум куна 15-20 ҳазор ай. Фаҳмида? Мисол ҳар рӯз намешава, мисол ами як мода ҳеҷ чӣ накунам, минимум 100 ҳазор худо бизана дурӯғра, менам хеле мақсад эҳтиёҷмандаш зам мезана, ич гира мекуна, уш гира мекуна, уна мода ман аз барои Аллоҳ хайр мекунам, мерам. Ман ин чизода ман заслужит кардаги нестам ки мара ҳақорат кунанд. Хоб ки бародарам саломат бошен, ки Хуршед бародарам азор Аҳмад. اسم Шарипов бародарам бинавис охи вайда телеграмда. Уже подписчикот, аммо смс мара кур ку ки اسم Шарипов бародарам. Аммо смс мара кур ку имконият боша. Накунӣ нависем як хӯрад. Назар бародарам беғайратам, беғайрат. Ино ман ҳақорат мекунам, уверенам ки ҷавоб метавам. Ино неми гап мезананд, мебурӯянд, мераванд. Хоб ина буромад. Хоб овоз нестай бародарам, овозон хеле гарени, хеле шум дора. Я бор дигар вайкунен галасаво рекунен. ин телефони дигари дайда, вот тамом номеро дастае ки ҷа ҳард монем, правильно? ҳозир як минут ман номерома роид мекунам. Тамом ман номерома роид кардам бародарам. Короче, ӯзи ман санҷидастам, агар ҳамин боша, инами ссилка раҷиқ, ссилкаи приглашение.
бародарам оз шумо дар нависонден ана мақсад чиз мақсад ки шумо и телефон дига телефонайда ютубтун да ияй ба чӣ хотир мақсад и ҳозир ира бигирам мақсад авай ватсап рӯй кунем сразу мебурам инҷа даъват мекунам мақсада ма ватсап наметонам брат вай копия ҳами ссилка просто ватсапат парто аяму телефоне ки эфир биромадаги аюҷа бубро ма ватсап надорам тамом хоб ина ёфтам ай хидма ки Эсен Шарифу бародарам айҷама бибурам Муҳаммад бародар айҷама бибурам намебараи ёзӣ бача тоздак ҷои ма ози да Москва кал биё ма яб аме пауза мешава ба фикрам да биё мара и бифаҳмона и хакерайда и чихелиш дора мефаҳма пул чишида мегӯй ма пул да ҳаминҷа гирифтагиам бародарам ҳозир ман инҷа бибурам намебарам ман ҳозир роӣ кардам даваём дар силкаша дар телеграми дигарим роӣ кардам инами телефоне ки эфир биромадаги хоб телефоне ки эфир биромад бародарам гӯш кесамуд ҳамҷама оvoz двойной через эфирай ҳаму телефоне ки эфир биромадаси ҳамуҷа роӣ кун всё ҳамҷа ҷиқ да эфири ман пайваст меша якҷоя мешавад а эфири ман мебара баъд не эфир там хеместа просто ҳама дабар экран пайдо мешавам ранги лангулит каса биромада буд